Алиё, чӣ асал? Корборо чӣ хелае? Чо када гашти? Охи, медонӣ ку як ҷоида омадагиям иҷада на связай на чай, баъд шод надоштум охи асал, худат медонӣ ку. Охи иҷа банкоматам нестай, ҷои наздикам нестай, чӣ хема шод мепартам? Сум. О, пули интернетам бучидагиай. Ягон 200 сомай, 300 сомай мепарти назмиш. Не, 200 не, 300 сом парто ҷун, чтобы қиндат наша, майла? Хоб, майш. О, моҳича. Аслан духтара, корборотон сода. Ай буҷада иштаги дидам михе чератони қаш шинус, гуфтам куҷода дида бошум шумора. Случайно шумо дар Инстаграм аккаунт надоред Таманобону? Инаи шумо нестен? Бале, ин ман. Ман дар Инстаграма дига хелен ихе бо хушрӯтарен шумо. Раҳмат. Ман ихе нигоҳ карда истам мегӯям ин хушрӯа ма куҷода дида бошум. Кстати, ма подписчики шумоям. Салом. Салом. Чаро табат хира? Рости гап имрӯз телефонам афтиду шикаст. Барои мин қадар зиқ шуде? Медонӣ чӣ? Фардо зудрӯз дорам, оли дӯстонам ба ман занг мезанаду ман чӣ хел ба ваю ҷавоб мегуфта бошам. ҳайрон мондам. Зиқ нашав. Паго мо мехӯрем. Ҳамааш нағз мешавад. Бо фикр накунанд ки бачаҳо ман телефонамро барқасд куштам. Ассалом. Салом. Сюрприз. Зодрӯз муборак. О, раҳмат. Galaxy A51 Samsung. Чӣ тӯҳфа магар махкум нашуд? Не, рости гап, ман фақат iPhone истифода мебурдам. Ҳама дӯстони манам iPhone дорам. Ҳеҷ гап не. Те ман бурда ҳалиш мекунам. Де, ман худам бурда иваз мекунам. Шарт нест рафтан. Ин ширкати Mobishop TG аст. Ба ин рақамҳо занг зан, онлайн доставка доранд. Онҳо худашон оварда иваз мекунанд. Раҳмат моҳичам. Насиб кунад. Салом алейкум ака. Алейкум салом. Баба ман занг задам. Телефон шумода. Ака. ин ҳама сумо ҳамиҷада, а? Ака. майла ҷура. Тугре? Тугрия раҳмат. Хоб. Ина бачаҳо чизе мефуратона, чӣ қадар мефуратона заказ кунед, ирӯз ман зодрӯз дорам. Шейхан бу агон моҳичаи тилӯра ба қаб кардӣ. Не, як моҳичара дарак дидем, шинос шидем хатиш, як телефон дод, ҳамун телефон алои кардем. Нестар буд бо вашмода. мебинем.